салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ Фирдавси Хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Сар мекунем. чемпионати ҷаҳон тамом шуду боз бар ситами Эрлинг Ҳоланд гирифтор шудем. мисле ки қаҳрамонҳои мусобиқаҳои бошгоҳӣ аз қаҳрамонҳои рақобатҳои мунтахабӣ фарқ дошта бошанд. дар он ҷо Месси, Мбаппе, Гризман ҳатто Оливье Жиру беҳтарин бозингарон буданд. ин ҷо бошад Эрлинг Ҳоланд мегӯем, Карим Бензема, боз кимкиҳои дигар ки ҳатто ба ҷоми ҷаҳон роҳ намедоданд. хулос Манчестер Сити дар бозии муқобили Лидс ғалаба ба даст овард ва Эрлинг Ҳоланд боз ба задани 2 гол даст ёфт. ин бачаи 20 сола аллакай 20-умин голи худро дар Премер Лигаи Англия мезанад ва бо ин тартиб аз падари худ Алфа Инге Ҳоланд пеш мегузарад ки падараш дар 181 бозӣ ҳамагӣ 18 гол дошт. барои Викинги норвегӣ медонед чанд бозӣ басанда буд ки 20 гол занад? ҳамагӣ 14 бозӣ. ин фақат омори Ҳоланд дар Премер Лигаи Англия буд. дар умум дар кулли мусобиқаҳо норвегӣ бо пираҳани Манчестер Сити ва сармураббигии Пеп Гвардиола ба задани 26 гол дар 20 бозӣ даст ёфт ки дар ин омор ӯ ҳатто аз Лионел Месси чанд қадаме пеш гузашт. Ҳоланд дар 20 бозӣ ба задани зиёда аз 25 гол дар вақти сармураббигии Пеп Гвардиола даст ёфт ва барои Месси 28 бозӣ лозим шуд то 25 гол занад. дар худи Манчестер Сити то омадани Ҳоланд дар ин омор Серхио Агуэро пешсаф буд ки дар 35 бозӣ 25 гол зада буд. хулос ҷои ҷангаш ҳамин ки Месси агар қадду қоматаш мисли Ҳоланд мебуд дар 20 бозӣ 300 гол ҳам мезад. ҳар касе ба хотири шикастани рекордҳо футбол мекунад бояд кӯшиш намояд ки шогирди Пеп Гвардиола бошад. шогирдони мутахассиси испанӣ дар бозии муқобили Лидс ба шикастани чанд рекорде даст ёфтанд ки яктоашро дар симои Ҳоланд аллакай гуфтам. акнун таваҷҷӯҳ кунед ба рекорди дигар. дарвозабони ин даста Эдерсон дар таърихи Премер Лигаи Англия аз ҳама футболбозони қаблӣ дида барвақттар ба 150 ғолибият даст ёфт. медонед чаро ӯ дар ин нишондод аз ҳама пеш аст? чун Манчестер Сити гоҳ-гоҳе бой медиҳад. то Реалу Ливерпул аз пешаш набарояд дигар касе шикастааш наметавонад. аз ин рӯ Эдерсон дар 197 бозии ба майдон омадааш 150 ғолибият дорад ва дар рӯйхати футболбозони зуд ва зиёд ғолиб омада феълан дар мавқеи аввал аст. ӯ аввалин футболбозе аст ки дар шумораи хеле ками бозиҳо 150 ғолибият дорад. Патрис Евра дар 213 бозӣ 150 ғалаба дошт. Кевин Де Брюйне дар 215 бозӣ, Фернандиньо 216 ва Петр Чех дар 217 рақобат 150 маротиба табли шодӣ барои ғалаба заданд. боварӣ доштам ки ба ҷои Алисон Бекер Эдерсон дарвозабони мунтахаби Бразилия мебуд ҳадиаққал як пеналтии хорватиёро бармегардонид. меравем ба суроғи ояндаи дигари футбол. Килиан Мбаппе ҳарчанд рӯзҳои охир аз бозӣ гол заданро дар ҷои дуюм мондаасту бештар майли иҷрои пеналти мекунад, дар бозии муқобили Страсбург то дақиқаҳои 90 дар куҷое хоб буд ва ахиран пеналтиро дар сатҳи олӣ зад ва шумораи голҳояшро дар Лигаи 1 дар 15 бозӣ ба 13 адад расонид. омори ӯ баъди омори Ҳоланд андаке хандаовар менамояд, не? ПСЖ дастаи Страсбургро бо ҳисоби 2-1 шикаст дод ва Мбаппе бо 13-умин голи худ ҳамонро дар мавқеи аввали рӯйхати нишонзанҳои чемпионат қарор гирифтааст. дар рӯйхати мазкур баъди Мбаппе ҳамдастаи ӯ Неймар бо 2 голи кам меистад. беҳтарин футболбози ҷоми ҷаҳон Лионел Месси бо 7 гол дар мавқеи 9 меистад. ин ҳам ту барои маълумот. дар бозии ПСЖ ва Страсбург дар баробари пеналтии Мбаппе ва ғолибияти дастаи парижӣ ҳамчунин боз як эпизоди аҷиби дигаре рух додааст. Неймар боз ҳамон рақсу бозӣ ва найрангҳои давраҳои кӯдакии худро сар кардааст ку дар ин бозӣ ҳам дар як бархурду найрангбозӣ кардааст ва довар ба хотири актёрӣ чун ҷоизаи Оскар аз ҷайби худ корди сурх баровардааст. ин корди сурх ҳам таърихи аҷибе дорад. дар ҳамин бархурд аввал Неймар дар рафти давидан хеле айёрона ба рӯи ҳариф як шапоти задааст. довар аввал барои ин гуноҳаш корди зар дод ва баъдан Мбаппе Неймарро бо як пас дохили ҷаримагоҳ бурд ки бразилӣ барои тамоми дунё нофаҳмо хулоса баровард ки бе ягон асос худро ба замин партояд. мақсади чунин одамҳо кор кардани пеналти аст ки ин навбат актёрияш пеши довар ба қавле нагузашт ва довар барои ин найрангбозиаш корди дуюми зардро нишон дод. фосила миёни корди аввалу корди дуюм ҳамагӣ 1 дақиқа аст.
ду корди зар ҳамагон медонанд ки баробари як корди сурх мешавад. Баргашти Неймар аз ҷоми ҷаҳон мисле ки бобарор нест. омори дигар ҳам аст ки Неймар аз замони дебюташ дар ПСЖ аз ҳама футболбози гирандаи корди сурхи зиёд аст. ӯ феълан 5 корди сурх дорад ки касе дар чунин фосила баъди дебют дар дастаҳои лига якуми шумор корди сурх нагирифтааст. Mundo Deportivo аз гузариши Мбаппе ба Барселона хабар медиҳад. чаро? инҷо кор аслан ҳангомасозӣ нест. дар хабари таҳти ин сарлавҳа гуфта мешавад ки тамдидкунии шартномаи Лео Месси бо Пари Сен-Жермен аслан сабаби аслии тарки бошгоҳ намудани Мбаппе шудааст. ғайр аз ин иттилоъ дода мешавад ки дар шартномаи феълии Мбаппе бо ПСЖ нуқтаи махсусе вуҷуд дорад то барояш имкон медиҳад бошгоҳро тарк намояд, агар ки албатта сабабҳои муайян мавҷуд бошанд. эҳтимолан ин хабар фейк аст, зеро худи нашриаам бар дурӯғ будани онро рад намекунад. сабаб дар он аст ки дар Испания рӯзи 28 декабр чун рӯзи муқаддаси кӯдакони бегуноҳ баробар ба ҷашни маъруфи 1 апрел қайд карда мешавад. чун одат нашрияи испанияи Mundo Deportivo чунин овозаҳои пурсарусадоро оиди трансферҳо расонаӣ кардааст то аз ин ҷашни хурсандиовар таҷлил намояд. Мбаппе на ба Барселона меравад, на ба Реал Мадрид. ба ҳамин тамом то дидори навбатӣ хайр.